bildiribdilar. Mubashshir Ahmad, muassisi Somonai Islomiy Azon.uz darbораи қатъи фаъолияти сомонаи мазкур хабар дод. Azon.uz ҳама лоиҳаҳоро қатъ кардааст. Сабабҳо дар сурати зарурат дертар эълон карда мешаванд, навишт ӯ рӯзи 5 август дар саҳифаи фейсбуки худ. Расонаи Азон тамоми лоиҳаҳо аз ҷумла сомонаи интернетии Azon.uz, онлайн радиои Azon FM ва онлайн телевизиони Azon TV-ро мутаваққиф кардааст. Doimo biz shu davlatimizni barqarorligi, ravnaqi, taraqqiyoti uchun birgalikda harakat qilishga doimo tayyormiz. Azon.uz дар O'zbekiston моҳи августи соли 2017 ба кор шурӯъ карда буд. ҳадафҳои нашрияи интернетӣ қонеъ гардонидани ниёзҳои иттилоотии аҳолӣ, саҳм гузоштан ба тағйирот дар соҳаи дин ва маориф, таҳлили рӯйдодҳои дохиливу хориҷи кишвар мебошад, гуфта шудааст дар Somona. Diniy ta'limotlarni bilishlikka ehtiyoj juda kuchli bo'lganligi uchun diniy ma'rifatni tarqatishni, diniy jaholatga barham berishga o'z hissamizni qo'shishlikni maqsad qilganmiz. дар навбати худ ҳодисаи мазкур дар кишвар аз ҷумла дар миёни рӯзноманигорони мустақил, фаъолон ва блогнависон вокуниши шадидро ба бор овард. баъзе блогер журналистон боздошт шуданд, ҳазорон диндорон ҷарима ва ё зиндонӣ шуданд. Азон баста шуд. Акнун O'zbekiston рушд мекунад. Ура! бо киноя изҳор намуд рӯзноманигор Санҷар Саид. 27 yillik qora siyosat bugun hech o'zgarmadi, ya'ni xuddi shunday qanday bo'lsa shunday davom etyapti. блогнавис Аслиддин Камол бар ин ақида аст ки ба истилоҳ айби Azon.uz дар он аст ки ин сомона фурӯхташавии сутуни панҷум аз ҷониби O'zbekiston ба Кремлро фош кардааст. сиёсатшинос Камолиддин Рабимов бар ин назар аст ки сомонаи Azon.uz ба далели мавқеи сиёсии дохилии ҳукумат ки ба муқобили таҳкими заминаи динӣ нигаронида шуда буд, баста шудааст. агар таваҷҷӯҳ карда бошед, солҳои охир дар O'zbekiston қариб ки тамоми платформаҳои динӣ баста шуданд. озодии виҷдон ва динро нодуруст фаҳмиданд ва талқин намуданд. азбаски эҳтиёҷоти динии ҷомеа дар дохили кишвар қонеъ карда нашуд, ин ташнагӣ ба як сӯи дигар равона гардид, навиштааст ӯ. 24-fevral kuni qamoqqa olingan, unga qo'yilgan ayb taqiqlangan deb aytilgan nashidni 10 nafar sinfdoshlar bor guruhga shu nashid havolasini linkini tashlagani uchun коршиносон аз он изҳори нигаронӣ карда буданд ки вазъи ислом дар O'zbekiston ба замони президенти собиқ Каримов бармегардад. дар моҳи июн маҷаллаи The Diplomat мақолаи таҳти унвони давраи Каримов 2.0 барои мусулмонони O'zbekiston нашр кардааст. дар O'zbekistoни нави Мирзиёев озодии дин ҳамчунон дар даврони Каримови пешин дар зери зулм боқӣ мемонад. ҳарчанд Мирзиёев дар солҳои аввали қудраташ маҳбусони динӣ ва сиёсиро озод карда буд, ин камераҳои холӣ бори дигар бо маҳбусони нав пур шуда истодааст. мардони ришдор дар кӯчаҳо боздошт ва маҷбур мешаванд ки ришашонро битарошанд. занонро барои пӯшидани ҳиҷоб таъқиб мекунанд. нашрияҳои динӣ таҳти назорат қарор доранд. дар муқоиса бисёре аз гурӯҳҳо ё маводҳое ки дар O'zbekiston мамнӯъ шуданд, дар Қирғизистон ғайриқонунӣ нестанд, аммо Қирғизистон ба хилофат табдил наёфтааст. мақомоти Тошканд ҳама гуна зуҳуроти исломиро ки аз ҷониби давлат пазируфта нашудааст, яъне таҳти назорат аст, бар худ ҳамчун душмани сиёсӣ медонад. бо вуҷуди ин вазъият метавонад боз ҳам бадтар шавад. рӯзи 9 июл дар O'zbekiston интихоботи пеш аз муҳлати раёсати ҷумҳурӣ баргузор мешавад ки дар он Мирзиёев пирӯз хоҳад шуд. пас аз интихобот режими ӯ чизеро аз даст нахоҳад дод ва таъқиб алайҳи мунаққидони режим, рӯзноманигорон, фаъолон ва инчунин ҷомеаи диндорон боз ҳам шадидтар хоҳад шуд, менависад маҷалла. bu suv jarayonidan tushkunlikka tushmadim. Hozir o'ylab, bitta Abduqodirni qolmagan bo'lsa nohaq, buni orqasiga yuzlab, minglab Abduqodir turibdi. Shaxsan men o'zimni Qashqadaryo Abduqodir deb e'lon qilaman bugundan e'tiboran.